Ассалому алайкум, тамошобинони иззатманд, хуш омадед ба шабакаи Ёвон ТЖ. Инак навори имрӯзаи мо панҷшанбе бозори ноҳияи Ёвон мебошад. Имрӯз дар имрӯза видео нархҳои буққаҳои боникардагӣ ва буққаҳои майдаро барои куштан пешкаши шумо мегардонем. Барои пешравии кори мо дар шабака обуна шавед, зангуларо пахш кунед, ки то видеоҳои нави мо ба шумо аввал шуда расад. Баъд лайку комментария. Инак видеоро сар мекунем, рафтем. Буққачаҳои майда. Ина буққача майда. Буққача ала. Ала. Чанд гуфтаси? Нархи чанд? 4500 сомон гуфтаси. Якам 3770 нарх кардаса. Ина бачаҳо буққачаҳои майда. Як ним сола, як сола, ду сола. Чанд сум асар буққача? 4500 сомон, ҳардуш 9000. Акам 8100 сом ҳардуш савдо кардаса, шумо розӣ нашудед? Чанда розиен ака? 82 касе бука марҳамат. 100 суми дига зиёдти, 8200 сомон. 4100 сомоне, а? Я хубат бозор нагаштесиз насиб. Ака мо бизнесмен нестем, охи бозор. Ҳоҷи ҷон, амир нах ҳоҷи 42 нах партом ках дивида мегирам ман ша 42 43 44. Чанд гуфти ака? Я нах 5000. 5000 гуфтам. Чанд кардиш ака? Вай бояд дай, бояд дарани гуфтам. 3600 сомон. Чанд айши? 5000. Ҳардуш чанд? Ду буққача. Чапул метиш. На буққачаи средний. Чанд суме ака буққо? Чанд суме буққо бахшиш? Буққо ака 5.5. 5000. 5500 сомони аксар буққа. На бачаҳо буққаи средний. Чанд суме нархи буққат ака? Бозор 6100 сум кареса. Бозор 6100. Худу чанд сум фурӯхтанӣ дилот? Чанд гуфтеси ахи нархи буққара? 6500 сомон. И буққаша чи? Я 6500 сомон, иша? Ҳардуша 12100. 6000 кардем, ва иша 6100. Бачаҳо буққа. Нархи буққа чанд сомон? 7500 сомонӣ. Бозор чанд сом кард? 6500 сомон. Чанд сом буққат ака? 8500 сомонӣ. Бозор чанд сом кард бозор? 7000. Бачаҳо буққачаҳои средний. Ушам айхта ака? Чанд сум буққа? 5.5. Ҳардушам як нарха? 5500 сомон. Бозор чанд сум нарх кард ака? 500 карда. 5100 сомон. Имам бемо хара. Ё шади. Чанд сум буққатон ака? 8000. Гап зан, тоя чӣ гап зан? 8000 сомон. Бозор чанд сум нарх кард акша буққатон? Бозор шоди гуфтини гап 5000 6900 сомонш кард ака. Бачаҳо ина буққаи бонӣ. Чанд сум гуфти буққата ака? Ё ака? Чанд хариди ака? 8000 сомон хариди. Буққаи бонӣ. Барои маърака, куштани маърака тӯй, буққа. Чанд сум нархи буққа? Чӣ ба? Зиёдтӣ мекунад? Е дар маърака зиёдтӣ мекунад? Чанд сум? То 95 кардам. То 9500 сомон нарх кардам. Худу чанд савдо кардеси ака? Харида фурӯхтани? Не, ман худам нахаридам. Не, фаҳмидам. Мақсад ки шумо 11 000 сомон гуфтесед, а? 11 та гуфтесем, бо савдо шуд. 9 500 нарх кардем, баъд дилу чанд сум ака? Дилем гуфти якам да. Да. Ма дина кредит наспордим охираш. Беҳтарин. Буқачаи дусола. Телефон номерини берген odamdan qo'rqmag'in. Чанд сум ай буқад ака? Буқара 7000 сомонӣ. Бозор чанд сум кард бозор? 65. 6. Ака худат насиб бошад, дилу чанда гуфтеста? Ай ҳафт поён тараф. Ягон 100 сомона? 100 сомона, 200 сомона. Ботан говхар набоши омада. Ина бачаҳо буққаи бонӣ кардагӣ савдо шидеста бачаи нам. Ака буққата чанд сум гуфтен шумо? Буққара 8 мегӯм. Хайла 9, 9 мегӯм. 9 мегӯм. Ман 7 мегӯм, намегӯм. На намегӯм. Чанд? Чанд? Чи чанд сум охи даст? 7010 сомон нарх кардасе. Маълим шумо чӣ мегӯед? Ман мегӯм туғри 8. Туғри 8. 7. Туғри 7. Баракат. Бачаҳо буққаи бонӣ. Чанд сум ай буққад ака? 9 гуфтест. Нархи буққа 9000 сомонӣ. Чанд савдо кардесен бачаҳо? Чанд савдо кардесен бачаҳо? Савдо шуд ки мардак съёмка кунад, фақат ари ту тамошо кунӣ кайф. Ман хас ака. Чанд гуфтеси ака худат? Ман 7000 гуфтесам, ин 8000. Ҳамин ягон инсонро дидӣ ки ай ҳақо. Бачаҳо буққа. Чанд сум гуфтӣ буққат ака? 10 000? Бачаҳо буққаи калон бонӣ кардагӣ. Чанд сум ай нархи буққа? 9000 сомонӣ. Дили чанд мега худат? Дилим 87. 300 сомон арзон мекунӣ. Бозор чанд кард? Бозор 83. 83 бозор карда. Як буққаи бонӣ кардагӣ дига 10 000. Нархи чанд сум? 10 000. 10 000 сомонӣ. Бозор нарх карда 1000 сомонӣ. Ани Қараш 9000 кард, надодам. Дили чанд? 9000 9 500 сомонда мети. Бачаҳо буққаи калонтарин дар бозори Панҷшанбе. Нархи буққа 14 000 сомонӣ. 14 000. Яка савдо караса 14 000 сомонӣ. Савдо караса. Аки чанд сум? Шумо чанд гуфтен ака? 17 000 сомон гуфтесе? Нархи буққара 17 000 сомонӣ гуфтеста соҳиби буққа. Як кас савдо кардесаша нархи буққара 14 000 гуфтеста. Соҳиби буққа розӣ нестеса дар 14 000 сомонӣ. Буққаи калон, калонтаринам 300 кило гӯшт дорад. Бачаҳо буққаи калон, буққаи бонӣ кардагӣ. Чанд сомай буққад ака? 11 000 сомонӣ нархи буққа. Бозор чанд кардак бозор? 9 500 сомонӣ. Дили худу чӣ мега? 10 000 сомон да 9 500 бозор карда, соҳиби 10 000 розӣ, нархша 11 000 сомонӣ гуфтест. Бача якта буққаи дигар. Буққаи бонӣ кардаги маст. Чанд сомай буққа ака? 12,000 сомонӣ нархи буққа. Бозор чанд карда? 1200. Дили худо чанда? 2200 надоди, дили чанда? 16,000 ҳам чанд мегирим? Бачаҳо буққаи бонӣ кардаги буққаи калон. Чанд сом гуфтаси нархи буққата? 10,500 сомон нархи буққата гуфтӣ, 8,900 сомон нарх кардест. Баъд чанда дилет ҳаста дилет? 9,500 сомонда мехоҳад ки буққара. Ҷанг ҷанг ҷанг. Бачаҳо ина буққа чанд савдо шуда ка гуфтӣ? Чанд савдо? 6100 сомонӣ буққа савдо шуд. Ина бачаҳо ина пулро расчёт кард. Бачаҳои азиз, ина буққа порода шведский, буққаи дров. Чанд сом гуфти ака? Нархи буққа 13,000 сомонӣ. Ба бозор чанд кард? Бозор ягон нарх кард? Чанд гуфтам бозор? Бачаҳо буққаи маст, буққаи гизала. Чанд сомай буққа? Нархи буққа 8,000 сомон. Ай 7,000 сомон бозор гаштагиай. Ҷода 8,000 сомон. Ина бачаҳо буққа савдош нестай? Ака буққата чанд сом гуфтасе? Хто? 8,5 мегам, 78. 8,5? 8,5 сомонӣ нархи буққа. Харидор 7,700 сомонӣ савдо кардаста. 7,700 нарх кардаста, фурӯшанда 7,700 банди 100 сомон бозӣ кардаста. Ҳамин буққаи бозор мегӯяд. Бачаҳо буққаи фурӯшӣ буққа байни модговода гаштаги. Ранги модгова просто буққа. Буққа савдо, буққа савдо шеса. Буққа савдо шеса. Чанд гуфтаси буққа? Чанд гуфти буққа? 7,5 гуфтаста. Чанд савдо кардасе? 6,300 сомон савдо кардасе? Соҳиби буққа надодаста. Ана бача буққаи бонӣ барои гиштан. Чанд сомай буққатон ака? Банкир ака. Банкир ака. 8,5 сомон гуфти ака буққата. Бозор чанд сом кард бозор? 77. 77. Баъд дили шумо чанд 77 надоде? 8,000 дили. 8,000 бетанга. Буққа фурӯшӣ. Занг мезанам то охир. Бачаҳо буққаи фурӯшӣ дусола, 2 сола буққа. Чанд? 6,500 сомонӣ нархи буққа. Шумо чанд нарх кардесен ака ин буққаро? 5800 сомон гуфтесен ака. На бачаҳо буққаи бонӣ кардагӣ барои киштани тӯи маърака, тӯи маъракаам иҷозат додам. Дина гуфтам. Чанд гуфти буққата? 7500 сомонӣ. И бозор чанд нарх кард? То 7000. Дили худу чӣ мега дили? Ҳама ҳафтоду метиёх. Инчунин буққаи сулеймон. Панҷ шахта? Чанд сом? 7500, иш 6000, 8000, иш 6500 сомонӣ. Бачаҳо буққа.